Мошини навбатӣ автомат, скорость 2006, мотор 1.8, газу бензин, ашка, 72 000 кисам бо савдо мешавад. Мана, 72 000 бо савдо мешавад. Хуб, рафтем салона, як вай кунем, обзорчӣ кунем. Гузаред, гузаред, шеф, гузаред. Намудаи обшивка, чор электропакет, чор электропакет, мультируль, намудои приборо, намудои приборо. Чӣ хеле гуфтем, скорость автомат, пробег 215 ҳазорта, пробег 215 ҳазорта. Анҷа кондитсионер, обогрев сидений, ССУ, дубало, ҳама шаҳр. Худо хоҳад, чӣ хеле ки гуфтам, моторо қавурға хусусан салоно комбинированный, салоно комбинированный. Ин намудои пушта. Агар харидоро бошанд, ҳатман 92 606 66 5 ба телефон кунто, худо хоҳад, савдо карда метиҳем. Протекторова хай, бо алюминий протектор, гап нест. Намудои обшивка бутун тип тори ки чи маълумам неку. Намудои сидений, намудои сидений, оинаш тонировка чӣ будааст, чанд процента, хай, маълум не, ки чанд процента тонировка. Ҳуҷҷатош ҳамаш ҳай. Хуб, ба маълумот такрор мекунем. Вагон, вагон 2006, мотор 1.8, газу бензин, 92 606 66 25, 66 25, 72 000 кисам боз савдо мешавад. Метавонед занг занед, савдо кунед, гиред.